SciForce.com. замони мо замони асри 21 яъне замони илму дониш аст. Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем ба канали илми дониш ба саҳифаи зина ба зина. хуб, савол кардан ба мо имрӯз дар саҳифаи мо ки устод аз ҳамун ихтисосҳо ё ки аз факултет умуман аз соҳаи илми яъне дониши ё ки мактаби фосилавӣ ба мо расон. имрӯз ма каме гуфтам маъруза ё ки барномаро бахшида ба ҳамун илми ва ихтисосҳои фосилавӣ. Яъне фосилавӣ гуфта чира мегӯянд, яъне муфассалтар, гарчанде кӯтоҳ ҳам боша муфассалтар барои шумо бирасонам. И ҳамун дилхоҳ ихтисосу факултае ҳаст, аммо на рӯзона аст ва на ғоибонае ки пешо буданд. имрӯз яъне замони илму дониш ва илм ба фазои беохир, яъне замони технология информатсион аст. имрӯз ин шароит барои мо фароҳам омад ки агар чи дар Русия бошӣ, чи дар умуман хориҷ аз кишвар бошӣ, имрӯз ҳамин гуна аст ки метавонӣ ки алалхусус биёӣ ихтисоси хита муайян кунӣ, яъне ҳамун дилхоҳ ихтисоса кадоме ки хита маъқуле. мо медонем ки имрӯз ихтисосое ки дар кориян умуман маълумот барои ҳама лозим аст. барои як кор дар омадан, барои як умуман зиндагита пеш бурдан маълумот лозим аст. яъне маълумота чӣ гуна ту дар гузашта масалан шароит надоштӣ, масалан 4 сол 5 сол пеш, ё ин ки мактаба ба итмом расонӣ, тамом кардӣ ва натонистӣ дохил шуда, чун шароити ин гуна набуд ва рафтӣ ба Русия ва ба дигар давлатҳо рафтӣ. аммо имрӯз каме фаҳму дарк карде ки бемаълумот, яъне бе диплом ба истилоҳ намешидааст. имрӯз шароит барои мо муҳайё шидагӣ аст, чун имрӯз тоҷикистони мо чунон пешрафт карда истодааст ки аз ин лиҳоз ҳам пешравиҳо ҳаст. масалан агар ту бихоҳӣ ки дар хориҷи кишвар ҳастӣ, яъне ба ҳайси як марди кор ҳастӣ, аммо бо талаби илм мехоҳӣ бикунӣ, яъне соҳиби диплом боша, соҳиби ихтисосе бигардӣ, соҳиби ҳунаре ва метавонӣ ки биёӣ дар ҳам вақти истироҳатӣ, фарқе надорад чи дар тобистон аст, чи дар зимистон аст, аммо хубтараш албатта тобистон мешавад. вақти истироҳат мебиёӣ, истироҳат мекунӣ ва дар онҷо документота, яъне ҳуҷҷатҳои хита тахт мекунӣ ва ҳамун ба ихтисосу ҳамун факултае ки хита лозим аст. имрӯз аксарияти донишгоҳи Тоҷикистон аллакай дора факултаи фосилавира, яъне ки мо дар бораш гап зада истодаем. метавонед ки ӯро ба дурустӣ интихоб кунед, ихтисоси хитона ҳуҷҷатотона тахт бикунед, имтиҳонҳоро биспорен бо воситаи маркази миллии тестӣ ва баъдан барои шумо калид дода мешавад. яъне калиту саҳифаи шумо вақте ки шуморо дар донишгоҳ, дар дилхоҳ донишгоҳ қабул кардан, дар асоси ному насаби шумо да ҳамун калид дода мешавад. яъне калите ки шумо метавонед ба ӯ восита дохил бишавед дар саҳифаи худ дар интернет ва бо ӯ метавонед ки дар имтиҳоное ки шумо да аллакай дода шудааст, ба ӯ оҳиста оҳиста ҷавоб бигардонед, ҷавоб бидиҳед, яъне таёрии омодагӣ бинед ва ҳамон пеш аз масалан пеш аз имтиҳон ба шумо муайян мешавад кай мешавад имтиҳонои шумо метавонед бигардед биёед, як ҳафта мешавад, 2 ҳафта мешавад, ҳамонро дарав, чун таёреин ку аллакай барои ки шумо рейтингу дигарро гузаштагиен, фақат ҳамун имтиҳон мондагиен. имтиҳонро меоед ба дурустӣ мегзарен ва баъдан метавонед биравен. ба хотири чи аст? ба хотире ки барое ки бисёриёро дидем мо ки масалан дар умри худшон мехоҳанд ки ба як ҷои ноил бишаванд, ба як ҷое бирасанд, аммо ё ки баҳонаи вақт мекунанд, ё ки баҳонаи қудрату масалан имконияту дигару мегӯянд, аммо ин имконият имрӯз барои ҳамаи мо шумо фароҳам аст. имрӯз ӯ шахсиятҳое ки аз ин имкониятҳое ки имрӯз фароҳам омада шудааст дар ватани мо, хусусан дар ватани маҳбуби мо истифода накунанд, албатта кур мешаванд ё ин ки аллакай куранд, чун баҳонаҷӯ ҳастанд, ба ину он баҳона мекунанд. ин дигар баҳона нест. имрӯз ҳатман ӯ 4 солу 5 соле ки ту масалан дар мардикорӣ ҳастӣ, аммо дили ту хуруҷи ту ба як фан, ба як масалан ихтисос, як ҳунаре ҳаст, аммо ҳамуро метавонӣ ки ба дурустӣ биёӣ дарк бикунӣ, бигирӣ. метавонӣ ки биспорӣ, чӣ хеле гуфтем дар боло зикр кардем, метавонӣ биспорӣ таҳия кунӣ ҳуҷҷатҳои хита ва майда масалан 1 сол 2 сол 3 сол дар ҷавонӣ мо медонем ки сини сол ва вақт барои мо қимати арзиши надорад, чун дарав парвоз мекунад, дарав мегзара, аммо чи дар натиҷаи 4 5 солу 10 сол холӣ намона ва холӣ нагзара умри мо ва ин муҳоҷират ҳам ё ин ки саломатии шумо ҳам масалан
кафолати абадулобод додагӣ нест. Шумо метавонед ки баъд 5 сол, баъди масалан 6 сол ё ки 10 соли будагӣ худ дар муҳоҷират баъдан соҳиби маълумот бигардед ва бо ин маълумоти худ дар ватани худ масалан ягон кори бо маҳқули дили худтона бигиред ва зиндагии худтона пеша кунед, пеш баред. хоб ин буд ки мо дар бораи албатта и аз хоҳишҳои шумо буд ки устод гуфтем дар бораи ҳами ихтисосҳои фосилавӣ ки чӣ гуна рафту омад мекунанд, чӣ гуна коркард мекунанд, дар ин буд ки мо шумода расондем ва барои ин лозим аст албатта омадан дар иҷа дар Тоҷикистон, яъне ки дар ватан имтиҳона гузаштан ва баъдан метавонем ки барои бо аз дами пай кори худтон бошавед ва майда бо воситаи интернет ҳамора яъне ки дар саволҳо ҷавоб битиҳед, дар мавзӯъҳо ҷавоб бигардонед ва дар имтиҳон иштирок бикунед ва пас аз солҳои сипарӣ кардатон соҳиби маълумот бигардед. Албатта гуфта будем, агар кадоме надида буд дар мавзӯъи гузашта, ки фосилавӣ ҳам ду намуд аст. ҳаст намуди буҷавиш, яъне давлатӣ, яъне ки роягон мехонӣ, ва ҳаст намуди шартномавӣ, яъне ки агар ки ҳамун балои махсуса ки гузашта натавонистӣ, албатта ту пул пардохт мекунӣ ва буҷавӣ мехонӣ. Ва агар ки сатҳи донишат кофӣ боша, гузаштӣ, албатта ту метавонӣ ки бо яъне ки дар ҳамун факултаву ихтисоси буҷавид бихонӣ ва роягон соҳиби диплом бошавӣ. хоб бародаро, албатта имрӯз ба ҳамагон маълум аст ки толибилм будан, донишманд будан як боиси ифтихор аст. Дар ҷомеа иззату ҳурмат, ҳайсияту обрӯ, зиндагии шоиста, зиндагии арзанда. У аксарияти мардум имрӯз албатта хитоб мекунанд ки хондагиҳо чӣ шуданд ва ин гуна албатта нест. Барое ки ҳар як одаме ки дар ҷодаи илму дониш саҳм мегузошт, агарчи як нуқтае буд, ӯ натиҷаи худашро гирифт. Барое ки мо бисёр вақт ира зикр карда ва хотиррасон мекунем ки ҳар чиро букорем ҳамонро мегирем. Пас биётон ҳама каса барои ҳайсияту обрӯи худ, барои илми худ, барои дониши худ саҳмгузор бошему ва обрӯи худамонро ба дасти худамон бисозем. Саломату сарбаланд бошедон. То барномаҳои оянда. renderforest.com